ассалому алайкум ба ҳама подписчикои саудотеҷе ва мухлисои бачаи ачкидор. Бардруи азиз, апашко ҳама каса созен, тенҷен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Имрӯз душанбе 25 августи соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 117 сомонӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона қабул кардагием. ҳози барои шуморо нархушона гап мезанем. марҳамат дӯстони азиз, шумо то охири видеора тамошо кунед. беҳтарин хона ва квартираи мисол мошинам ҳастай. ва агар он кас реклама дошта боша бардруи азиз, замин, хона, квартира, мошин, ҳамин рақамҳои десен дар имо, ватсапш бинависен бардруи азиз. ҳамин рақамҳода мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. ана лайк абиҷхен касе меҳмонем подписаться кунен. меҳри макус суста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. ширкати бахтиёру баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидем. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. хуб бардруи азиз, видеора давом метем. мегзарем ба якум мошини имрӯза. мошина гап мезанем, баъд хона ва квартирада мегзарем. дӯстони азиз, нархи Nexida ту метавонӣ ки Opel бихарӣ. бо диққат гӯш кун. Opel Astra 8 будай, соли баромадаш 2007, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекуна. объем мотораш 1.6 б-ванусай мега, коробкаш механика. як сола ҳуҷҷат доштай, балонош 80%, хадавоиш зури бадай дӯстони азиз, хадавоиш тупворай мега. абагреф сиделни дора, ана мултирул доштай, сиди салон дӯстони азиз. мотор коробкаш да 100% мисол гаранти мету мега, 100% мотор коробкаш. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархи мошина 53000 сомонӣ мега. мошина бардруи азиз то Россияра гаранти медодай. номерои телефонаш ҳаст, касе харидорен занг бизанед. бардруи азиз, чӣ хеле гуфтем мошина гап мезанем, баъд хонара гап мезанем. марҳамат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳаи Уртабыз, наздики район. 7 сотиқ заминаи 3 дархона ва ба кайлдори 6 метра. дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтем 7 сотиқ замин, 3 дархона, як кайлдори 6 метра дора. ремонт коробка чӣ хеле ки дар сурат десен, овсвеча мегзаронӣ, ҳуҷҷатош 100%, як тарафи хона маҳкам кардагӣ. мактаб, духтурхона, мол бозор, кирпичзавод, сехи сменблок, магазин, хулоса ҳамаи чӣ наздик аст дӯстони азиз. дар пеши хона ба қариби раи калон мешида дӯстони азиз. ана нархи хонара 73000 сомон мега. касе харидор бошем, бо муомилаи хуб дора. номерои телефонаш ҳаст, марҳамат занг бизанед. бачаё, ча мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунен, телевизора пастар кунен. бардруи азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, светофори пажарка гуфтагиай. ана квартира дар шаҳри Ваҳдат, пеши светофори пажарка. доми 11 этаҷа дӯстони азиз, духонага квартира дар 8 этаж қарор дорад, 50 квадратни метрай. ремонти квартира нав, ремонти замонавӣ ба дараҷаи олиш кардагиай. медрои зиндагӣ мекунӣ. овсвеч мега пастаяни ҳастай. мактаб, саддиқ, бозор, раи калон наздикай. дӯстони азиз, ихели нархи навора мисол дар ҳамин канали Саудот теҷе мебинен. ва бардруи азиз, як гапи дига, ихели нархи наво дар Ваҳдат нестай, фақат дар ҳамин канал мебинед дӯстони азиз. нархи беҳтаринай, нархи квартираи тамошо кардесен 330000 сомонӣ мега.
330,000 сомонӣ дӯстони азиз беҳтарин нархай. касе харидор бошен дӯстони азиз номерои телефонош ҳастаст, занг бизанем бигӯянд ки номероро канали савдо тж бачаи очкидор гирифтам, бо барои нархаш барои шуморо арзон мекунад. дидем бардруи азиз барои шуморо чӣ хел хона ва квартираҳои арзон мемонам. шумо ҳам барои меҳнатҳои мо як дона лайки бепла биҷиқен. бардруи азиз хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи вахш тарафи тошробод да 27 сотиқ заминай да дархона кардагӣ ремонт ҳамида дархона коробка будай дӯстони азиз обу светаш мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% гирди хона як тарафш маҳкам кардагӣ ана раҳи калон мактаб стадион наздикай бозор балниса 2 километр дурай дӯстони азиз. нархи ҳамин хонае ки тамошо кардесен 120,000 сомонӣ 120,000 сомонӣ дӯстони азиз. хона қарор дорад дар ноҳияи вахш тарафи тошробод заминаш наки калон будай 27 сотиқа дӯстони азиз. чӣ хеле гуфтем нархиш 120,000 сомонӣ ва пули рӯсӣ чанд қимаша дар экран нависагем номерои телефонош аст, марҳамат занг бизанед. хуб бардруи азиз бисёри бардуру пашкоҳ ай тоҷикистон ай россия гуфта буданд ки ягон ана хонаи заминӣ ай шаҳри бохтар бимонен яъне ки ай қурғонтепа. марҳамат бардруи азиз ин як хонаи дига ана ёфтем. хона қарор дорад дар шаҳри бохтар тарафи киров якм да дӯстони азиз 7 сотиқ замин 3 дархона кардагӣ ремонтш бардруи азиз миёна буда чӣ хеле дана десен дарвоза часпондагӣ мисол гирди хонаи насимин блоқати маҳкам кардагӣ буда дӯстони азиз ана нархеш 220,000 сомонӣ дӯстони азиз 220,000 сомонӣ. касе харидор бошен дӯстони азиз ана числаи видеоро нигоҳ кунед барвақттар боша занг бизанен бо мисол барои нархаш арзон мекуна на дарат резаҳошам часпондагӣ будай. марҳамат касе харидорен занг бизанед. дӯстони азиз ана мегзарем ба як квартираи арзони дига аз шаҳри турсунзода. бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри турсунзода 4 микрорайон. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад 42 метри квадратияи. соҳиби квартира гуфтагие ки квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри турсунзода як хонага 6 этаж 42 квадрат мебошад. таъмири аъло дорад яъне ки таъмири хуб доштай дар наздики мактаби 75 ана табобати клиникаи варорудам наздик будай дӯстони азиз табобати клиникаи варорудам наздик будай. нархи квартира тамошо кардесен 230,000 сомонӣ нарша мегӯяд дӯстони азиз. касе харидор бошен бо таргавад яъне ки арзон мекардай. бардуре ки ай шаҳри кӯлоб квартира гуфта будем марҳамат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри кӯлоб 10 микрорайон. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад 30 квадрат дӯстони азиз. соҳиби квартира маълумот додагия ки хона ремонти хушрӯ дорад дӯстони азиз. лави раҳ да 10 микрорайон дӯстони азиз. доми кафе болои манту дӯстони азиз. нархи квартирае ки тамошо кардесен 280,000 сомонӣ мега 280,000 сомонӣ дӯстони азиз. арзон мекуна намекуна навистагӣ нест. фақат касе мисол харидорен числаи видеоро нигоҳ кунед барвақттар боша ба метонен ки занг бизанен. боз барои подписчикои худмона як квартираи арзон ёфтем аз шаҳри душанбе. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе наздики бозори корвон ана тарафи гравзавод. ана як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 33 метри квадратия дӯстони азиз. ана нархи ҳамин квартирае ки тамошо кардесен 299,000 сомонӣ мега 299,000 сомонӣ дӯстони азиз нархиш будай. касе харидор бошен дӯстони азиз бо барои нархиш арзон мекардай. шаҳри душанбе гравзавод наздики бозори корвон 33 квадрат дӯстони азиз. чӣ хеле гуфтем 299,000 сомон бо арзон мекуна. марҳамат дӯстони азиз касе харидори аниқен метавонен ки занг зада квартираи арзон аз шаҳри душанбе харидорӣ кунед. хуб бардуи азиз апашко ана хай хулоса ҳами гуфти гапҳо 1 соат ҳам гап занем 2 соат ҳам гап занем ва филм тамошо мекунем на зинда бошен. раҳмат мегӯм барои дастгиритон раҳмат ки қа дастгирӣ мекунем. бардуи азиз
хай дар ами ютубам каналҳо бисёре, не ки ами канали Саудо Теҷира бисёри бад дастгирӣ мекунен. Намедонам мардуи азиз, сабабша дар комментария бинависен, ё мисол ҳам чахчахҳои хушрӯ мекунем айми сабаб боша, ё хонаҳои арзон мемонем айми сабаб боша. Бардуи азиз, ҳаматонда раҳмат мегӯм. ва бардуи азиз, бисёр ай Россия, ай Тоҷикистон тамошо мекунен, дар комментария бинависен ки мисол чӣ хели хонатон дар корай, чӣ хели нархда дар корай, ай ки ҷо дар корай, чӣ дар корай, ҳамаша бинависен бардуи азиз. Ва бисёр ай Россия тамошо мекунен, як хеле вақт комментарияда бинависен ки видео мисол ҳуй намекуна, ютуб мисол тамошо карда намешава. Камера бардуи азиз бинависен ютуб тамошо карда мешава, намешава. Бисёри бардро меган ки мешава тамошо карда бо, мисол бисёрш меган ки намешава. Барои бардуи азиз, агар нашава VPN қад тамошо кунен, мумкин ки ами ютуб ҳуй шава тамошо кунен. Ва бардуи азиз, мо дар ҳами рақамҳо имо дорем, WhatsApp дорем, метавонем ки ҳами чизе ки дорем дар имо WhatsAppмон равон кунем, мо рекламаш мекунем. ва як чиз дигар бардуи азиз, аёдиум биромада ки бугум, бардуи азиз, ҳами видеорам баҳо бимонем, мисол ҳами дар комментария баҳои 5 бинависен, ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатъима тамошо кардин. дӯстони азиз, агар бисёр намезанем, то видеоҳои оянда, худованд мо шуморо нигаҳбон боша. Хаяка.